Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Имрӯз блоги мо фаро мегирад тарзи пухтани биринҷоба ва кабачки, яъне аз кабачки як хӯриши хеле осонакро барои шумо пешкаш мекунем. Ҳамчунин дар бораи сафиялҳои нобино нақл мекунем ва бо мо бошед. Дӯстони азиз, тавре гуфтем, мо имрӯз биринҷоба мепазем. Камтар грипп шудагим. Нигоҳ кунем, барои биринҷоба ман чӣ истифода мебарам. Биринҷ, тавре дида истодаед, ана биринҷ, яъне якта болгарӣ, агар мувофиқи хоҳиштон помидора, мувофиқи хоҳиш пиёз, кабутӣ ҳамин қадошта метавонед, райҳон боша, мада пудина ҳастаю укроп. Дӯстои азиз, баъд анаи хеле луби буда дар магазини немисӣ, лубиое ки мо лубии тарак мегуфтем, савзак, ман бисёр нағз мебинам. Анами чизо, намак ҳатман ва мурч. Дӯстони азиз, ва тавре дида истодаед, на ҳамин маҳсулото барои биринҷобаи мо лозим аст. Ҳозир мо дар як дег камтар об мерезем, биринҷа мешӯем, медозем, баъд ҳамаи инора майда карда дар биринҷобаи худ меандозем. Бо мо бошед. Дӯстони азиз, биринҷа шуштем, ана ин лубира диден, майда кардем, кабутира майда кардем, помидор оле меге руд қурут ба и помидор. Ман хеле помидорро нағз мебинам дар биринҷоба, ба мазза меша, калон калон. Пиёзи сурх гирен, желательно агар гриб боше, на вай болгарӣ, ҳатман намак, мурч. Дӯстони азиз, мо оба аллакай тайёр кардем, ана ҳам об меандозе дегда ва об меҷӯша. Дар дег об меандозем, дӯстони азиз. Дӯстони азиз, тавре дида истодаед, дегда оба андохтем. Бози мо биринҷ медозем. Нигоҳ кунед, дӯстони азиз, биринҷа ки дохте, ҳатман анаи пиёз, помидор ҳамаша ҳалдараш мекунед. Нигоҳ кунед, медозем ва нигоҳ кунед, и беруғана бисёр фоиданока. Ҳаллуби тарақ нада маъқула. Шумо метавонед нахудозе, ҳичи надозе. Анака кабутимон камакак меандозем. Кабутӣ тайёр кардем, кабутӣ нимаш баъде барои баъди хӯрдан. Нигоҳ кунед, ана акнун ин меҷӯша ва пастш мекунем. Осонак, дӯстони азиз, акнун тамошо кунем. Дӯстони азиз, намаку мурч медозем ва меҷӯшад. Дӯстони азиз, яна дида истодаед, вай биринҷоваи мо тайёр шуд. Дӯстони азиз, блоги мо идома дорад. Ина биринҷоваи мо тайёр шуд. Ина нигоҳ кунед, бисёр нӯшиҷон меша, ҳар кас мувофиқи қоидаи худаш. Мадай хеле ина кабутӣ, лимон, занҷабил андохта, ози нӯшиҷон мекунем. Хаяколи давоми блога тамошо кунед. Ба шумоам тавсия медиҳам, он нафарое ки бештар грипп мешин, дар ҳавои хунук бисёр фоиданок аст. Дӯстони азиз, акнун кабачок мепазем, яъне хӯриш аз кабачок. Ина шумо медонед, ки хеле хушмазза мебошад. Барои кабачок намак, орд, як дона тухм, каме равған лозим аст. Нигоҳ кунед, якта кабачока мегиред, анамхе гирд гирд реза мекунед ва якта тухма шикаста тайёр мемонем. Кабачока камакак намак мекунем. Кабачок мисле ки як хӯриш аст барои ягон маърака. Умуман, хӯроки вақте шумо хӯроки дуюмам надошта бошед, кабачок боша, ба мазза. Каме намак мекунед, равғана, тухма мешкане, мекобе. Нигоҳ кунед, ба ҳамин тарз зардиву сафедӣ якҷоя. Каме намак медозед дар тухмон, агар намактон камтар бошад. Агар намаки кабачок бисёр бошад, метавонед ки наандозед. Сипас ҳар як гирд гирд буридагитона дар тухм меомезед, яъне омехта карда, сипас дар орд меҷулонед ва дар равған бирён мекунед. Бисёр бамазза мешавад. Дӯстои азиз, ба ҳамаи шумо пешниҳод мекунам, ки чунин кабачокро, яъне хӯришро омода кунед. Дӯстони азиз, акнун ки дар бораи кабачок мо гап задем, ба шумо пешниҳод кардем чунин тарзи хӯриши осонакро, акнун меорем ба идомаи навбатӣ, яъне блоги мо дар бораи Сафиалло гап мезанем. Сафиалло аслан нобино аст. Ҳангоме ки ӯ хурд будааст, дар синни дусолагӣ ба дарди гул, яъне дар танаи одам афи сирхак мебарояд, гирифтор мешавад ва падару модар ӯро ба беморхона мебаранд. Вале дар беморхонаи ноҳияи Панҷ мегӯянд, ки аллакай дер шудааст ва чашмони Сафиаллоро ҷарроҳӣ менамоянд. Аз ин сабаб Сафиалло нобино мондааст. Вале Сафиалло муҳассили донишгоҳи санъат мебошад, бисёр як истеъдоди беназир дорад. Муаллими мактаби мусиқӣ айни замон дар шаҳри Қайроққум, вилояти Суғд мебошад. Оиладор, соҳиби се фарзанди дӯстрӯ ва ҳамсари вафодор. Биёед ҳамроҳ мо сурудхонии Сафиаллоро гӯш мекунем. Ман тоқати нодидани рӯи ту надорам, тарсам ки дар ҳасрати дидор бимирам. Хуршеди ҳаётам ба лаби бом расидааст, он беҳ ки дар сояи девор бимирам. Хуршеди ҳаётам ба лаби бом расидааст, он беҳ ки дар сояи девор бимирам. Гуфтӣ ки зи рашки ту ҳалоканд рақибон, ман низ дар онам ки аз ин ор бимирам. Хоҳам ки ба зери қадамам зор бимирам. Донам ки чаро хуни маро зуд нарезӣ, хоҳӣ ки ба ҷон кандани бисёр бимирам. Донам ки чаро хуни маро зуд нарезӣ, хоҳӣ ки ба ҷон кандани бисёр бимирам. Чун ёр ба сарвақти манам дод ҳилолӣ, вақт аст агар дар қадами ёр бимирам. Чун ёр ба сарвақти манам дод ҳилолӣ, вақт аст агар дар қадами ёр бимирам. Хоҳам ки ба зери қадамам зор бимирам. Ҳарчанд кунӣ зинда дигар бор бимирам. Подписчикои азиз, ин лаҳза бо шумо хайру хуш мекунем ва шеъри Тоҷикистон бо манзараи Тоҷикистон барои шумо тақдим мегардад. Бо мо бошед. Даме ки ман ватан гӯям, ба васфи он сухан гӯям. Диёре дар назар дорам, ки ба он шоду озодам, ба ҳар кӯяш гузар дорам, расад ҳар дам ба фарёдам. Тоҷикистон номи неки ӯст, чу ҷонам дорам ӯро дӯст. Это моя Таджикистан.